Элегант Продакшн тақдим мекунад. Аз тақдимоти Элегант Продакшн. Ҷавонбахту ҷаҳоноро эй зан, ҷамолу зинати дунёи эй зан. Ҳай, ин зана бини, хушруги ин зана бине. Худо, ҳанаи дар зан зана туро ҳоҷат ба ороиш набошад, ки худ сар то ба по орой. Бе сер мегирем, бе. Ассалому алайкум. Мебахшед, ҳамин килои себутон чанд пулӣ аст? Инами се пеш бозорай. Барои хитон, барои хитон як буса. Ман бешӯхӣ мегӯям, килошон чанд пулӣ? Ҳамин мардак вори як буса. Инами килоами се, се пеш бозорай. Аниқ ё ки шумо ягон зани хушрӯя бинед, дарам хел нарх мемонед? Аниқ як буса, ҳам як буса бутен. Инами 100 кило се дорум, садқаи сар, ҳамин ба буса рашуд. Хел бошад, ман ба 5 кило себ баркашед. Чанд кило? 5 кило. Ҷонони зан, 5 кило боша, 5 буса буда. Ина хуб хуб боша мондаса. Ина, марҳамат. Саломат бошед. Латай баку. Саломат бошед. 5 кило се, 5 буса. Бибиҷон, момаҷони ширин, биёед, ин кас хати ҳисобӣ кунед, расчёт кунед. Саломат бошед. Чӣ? Ассалому алайкум. Моем ташнаи бусаву навозиш. Ай мурдани мусафед 17 сол шудааст, ки лабо ягом лаба надидааст. Зулфата боло задам, буса ба шабҳо задам, ҳар лабат гул намуд, буса ба гулҳо задам. Биё, биё, ҷони ширин, ина ҳисобию расчёт. Ай лабои мо. Э, бра, се, бра.